дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Мехостам имрӯз дар ҳамин хлебопечка хлеб тайёр кунам. Бори аввал аст. 2-3 маротиба тақрибан ман теста тайёр кардам барои пилмен, манту. Ба ман маъқул шуд ҳамин хамир. Ман аз китобчаи ҳамин хлебопечка рецепти молочный хлебро гирифтам, ки бо молоко аст ва 300-350 грамм тақрибан шир, яъне ба мо лозим аст. Орд 400-450 грамм, дрожжи, намак, шакар ва ягон херавған камтар. Акнун ҳозир 1 қошуқи калон шакарро ҳамроҳ мекунем ба шир ва ним қошуқ намак ҳамроҳ мекунем. Ногуфта намонад, ки ман ширро камтар гарм кардам. Камтар ширро гарми бад нею, ҳамин тақрибан 38-40 градус, ҳамин даст намесӯзад. Ана ин хел дрожж истифода мебарам. Нисфашро меандозем, чунки дар инҷо гуфта шудааст, ки 1 пакетик на 1 пакетик на 1 килограмм муки. Барои ҳамин нисфашро истифода мебарем ва камтар равған омехта мекунем. мерезем. Анакнун ба мо меню хлеб основной лозим аст. Меню основной. Пуск ба фикрам манам бори аввал омехта карданро сар кард. Акнун ордро ҳамроҳ мекунем. Камтар хамир мулоим аст, камтар орд ҳамроҳ кардан лозим. Ана мехел зувола гирифта истодааст. Мо мепӯшем. Ба фикрам дигар орд лозим нест ва баъди 3.5 соат хабар мегирем. Вақте ки мешавад, сигнал медиҳад, ки хлеби шумо тайёр гуфта. Дӯстони азиз, хел сигнал дода истодааст. Мебинем, ки чӣ шудааст. Хлеби мо тайёр шуд ё ин ки не? Ана хлеби мо тайёр шуд. Ҳозир дар ана инҷояш як оҳанчае, ки смешат мекунад. Мана дар инҷо часпида мондааст. Инро аз даруни хлеб аввал гирифтан дар кор. Гирифтем ва ана ҳамин хел
خلیبمون آماده شد. بار اول آماده کردم. اکنون میبینیم که طعمش چخیل است.